Дарси дуюм дар бораи хатои расанда ду мисол кор мекунем дар инҷо, мисолҳои гуногун. Масалан, дар ин шакл чӣ доштааст? Функсияи мо доштааст. Функсияи мо номаълум аст a ва b, a решаи x ҷамъи bx ва хати расанда дорем. Формулаи хати расандаам дорем мо y баробари x ҷамъи 2. Акнун аз мо мепурсад ки a ва b ба чӣ баробар аст? Ҳамин функсияро ёбем. Акнун мо дар инҷо баръакс меравем. Пеш мо формулаи хати расандаро ёфтан ва ҳаракат кардем. Дар инҷо ҳозир доштааст. Аз он рафта мо мехоҳем функсияро ёбем. Чӣ кор мекунем? Биёин аввал чиҳо доштааст? Мо медонем ки коэффициенти x ба чӣ баробар аст? Ба 1 баробар аст. Яъни ин маънои онро дорад ки вақте ман ҳосили функсияро гирам ва дар нуқтаи 4 ин бояд ба 1 баробар шавад. Ин як номаълума. Боз чӣ аст? Ҳамин нуқта x аст 4 ва y аст чанд мешавад? 6. Ин нуқта ҳам дар болои хати расанда аст, ҳам дар болои функсияи ман аст. Ман ду ин маълумотро истифода бурда a ва b-ро ёфтан ва ҳаракат мекунем. Биёин аввал ҳисоб кунем ҳосилаи ин функсияро гирам. Ҳосилаи ин функсия ба чӣ баробар мешавад? a худаш мемонад зарби 1 тақсими 2 x дараҷаи минус 1 тақсим ва як бора ҳосилашро гирифта истодам ҷамъи b. Ва агар мо 4-ро монем ҷои x чӣ мешавад ин? Агар мо инро пурра нависем, агар ина ба шакли соддатир нашд, аз зарби 1 тақсими 2 решаи x ҷамъи b мешавад. Акнун агар 4-ро монем a зарби, яъне a зарби 1 як бора хел навишта метавонем 2 решаи 4 ҷои x чорем ҷамъи b. Ҳамаи ин баробари бояд 1 шавад. Акнун озо анҷа дида мешавад ки a тақсими 4 ҷамъи b баробари 1. Ин якум модулаи мо инро ба як тараф нависем. Акнун дуюмашро истифода мебарем. Инро истифода мебарем, яъне агар ҷои x мо 4-ро монем дар функсия мо ба чӣ баробар аст? a решаи x, яъне a решаи 4 ҷамъи b зарби 4. Ин ба чӣ баробар мешавад? Яъне вақте ман ҷои x 4 мондам, мо гуфтем ба чӣ баробар мешавад? Ба 6 баробар мешавад. Ва аз инҷо медонем 2a ҷамъи 4b баробари 6. Акнун ҳар ду ин модулро истифода бурда, систем модула карда a ва b-ро ёфтан ба ҳаракат мекунем. Аз инҷо дида мешавад ки чӣ навишта метавонем? Масалан, ҷои b мо метавонем 1 минуси a тақсими 4 навишта. Ва акнун дар ин модули дуюм агар монем 2a ҷамъи 4 зарби 1 минуси a тақсими 4 баробари 6 мешавад. Қавсҳоро агар кушоем 2a ҷамъи 4 минуси a баробари 6. Аз инҷо мо чӣ метавонем? a баробари 2 аст. Ва дар яке аз ин якум ё дуюм модула a-ро агар 2 монем, b-ро ёфта метавонем. Биёем ба ин дуюмаш монем. Яъне 2 зарби 2 ҷамъи 4 зарби b баробари 6 мешавад. Аз инҷо 4b баробари 2 ва b баробари 1 тақсими 2 аст. Мо a ва b-ро ёфтем, яъне функсияи мо ба чӣ баробар аст? Функсияи мо дар асл 2 решаи x ҷамъи 1 тақсими 2 зарби x аст. Ба мисоли дуюм гузарем. Дар инҷо боз график дода шудааст. Акнун мо дар инҷо функсияи ман ҳамчун номаши пинҳонӣ гуфтам, мумкин номи дигар дошта бошад. Вақте ки x ва y якҷоян функсияро ташкил мекунанд, функсияи пинҳонӣ, чӣ кор мекунем? Формулаи хати расандаро ёбем мекунем. Хати расанда мо медонем ки ҳам вақт шакли инро дорад. Ва барои мо m чӣ гуфта будем? m ин ҳосилаи функсияи мо дар ҳамон нуқта аст, дар нуқтаи 4. ҳосилаи функсияи мо дар нуқтаи 4. Акнун биёин ҳосиларо ёбем. Аввал ҳосилаи ҳамин функсия ба чӣ баробар мешавад? x куб ҷамъи y квадрат баробари 100. ҳосила ҳар тарафашро бояд гирем. Тарафи рост албатта ба 0 баробар мешавад. Тарафи чап бошад 3x квадрат ҷамъи 2y зарби ҳосилаи y. Ина ман фаҳмонда будам. Чӣ хел бояд метавонед дарсҳои пешида бинем. Ва аз инҷо ба ман ҳосила лозим аст. ҳосилаи функсия ин лозим ва худашро бояд тоқамонем. Ва ин ба чӣ баробар мешавад? ҳосилаи мо баробар мешавад ба минус 3x квадрат тақсими 2y. Акнун нуқтаи мо дода шудааст 4 ба минус 6. ҳар дуашро истифода бурда ҳосилаи функсияро дар ҳамин нуқта меёбем. Ин ба чӣ баробар? Минус 3 зарби 14 квадрат тақсими 2 зарби минуси 6. Аз инҷо медонем ки минус 48
тақсими минуси 12 ин баробари 4. Яъне м-и мо ба 4 баробар аст. Акнун нависам хати расандаи мо ба 4x ҷамъи c баробар аст. Акнун мо медонем ки нуқтаи 4 ба минуси ҳам дар боғи хати расанда аст, ҳам дар боғи функсияи ман аст. Ҳамин нуқтаро истифода бурда мо метавонем бо пурра c-ро ҳам ёбем. Чӣ мешавад? -6 баробари 4 зарби 4 ҷамъи c мешавад. ва аз инҷо мо медонем c баробари минуси 22. 16 тарафи чап гирем минуси 22 мешавад. ва аз инҷо функсияи хати расандаи мо ба 4x минуси 22 баробар аст.